Малдив ва ҳоло имкон дорем ки ҳолатҳои хуби голзаниро дар нимаи аввал мутаваҷҷеҳ шавем ва ин голи аввалин буд дар иҷрои Шоҳрух Сангов ки дарвозабони тими мунтахаби наврасони Малдив ба пеш баромад ва Сангов аз марказ зарбаи хеле ҳам олӣ зад ки рост вориди дарвоза шуд ва инҷо иштибоҳи дарвозабон ҳам ҳаст ки ба пеш баромада буд ва баъдан пас аз чанд дақиқаи дигар футболбозони навраси мо ба задани голи дуюм даст ёфтанд ки ин аз зарбаи пеналти буд ва тӯбро озодона вориди дарвозаи Муҳаммад Раиф Абдулло нимуҳофизатгари наврасони мо Шарифбек Раҳматов ба самар расонид ва ягон имкон надод ба дарвозабони Малдив ки ин вазъиятро бартараф намояд ва ин голи аввалини Шарифбек Раҳматов дар тими мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар бозиҳои интихоби чемпионати Осиё ба ҳисоб меравад ва голи сеюм бошад пас аз як бозигузори Ислом Зоиров ва ҳамчунин Эмомалӣ Аҳмадхон ба қайд гирифта шуд ва капитани наврасони мо зарба зад ва зарбаш то ҷои таваккалкорона ҳам буд вале ба ҳар сурат туп вориди дарвоза шуд аз болои дарвозабони тими наврасони Малдив ва бояд гуфт ки ин голи сеюми наврасони мо буд ва голи чорум бошад пас аз чанд лаҳза пас аз як ҳуҷуми хеле ҳам хуби бозингарони мо ба қайд гирифта шуд ки онро Ислом Зоиров ба самар расонид бо партофти Шоҳрух Сангов бозингари рақами 11 ки дар ин вазъият аллакай ду бозингари мо дар ҷаримагоҳи дастаи Малдив қарор доштанд ва ин вазъиятро бо гол анҷом доданд ва ин фурсатро агар мушоҳида кунед бештар иштибоҳи ҳимоятгарони тими мунтахаби Малдив ба назар мерасад ва голи панҷуми тими мунтахаби наврасони Тоҷикистон пас аз як дақиқа ба қайд гирифта шуд ва муаллифи ин гол ҳам Ислом Зоиров мебошад ва боз ҳам партофти хеле ҳам хуб дар иҷрои Азизбек Ҳасанов буд ки аз канори рости майдон иҷро шуд ва тӯбро бо сар ҳамлагари тими мунтахаби наврасони мо бо як кӯшиши хеле ҳам зебо тавонист ки вориди дарвозаи Муҳаммад Раиф Абдулло кунад ва бояд гуфт ки голи шашум бошад ба капитани наврасони Тоҷикистон Эмомалӣ Аҳмадхон тааллуқ дорад ки дар ин фурсат боз ҳам партофти головар ба ҳамлагари дигари мунтахаби наврасони Тоҷикистон Азизбек Ҳасанов тааллуқ дорад ки дар ин фурсат ӯ дар рақобат бо ҳимоятгари Малдив Аҳмад Наҳил Иброҳим муваффақ шуд ва тӯбро ба назди дарвоза ҳаво дод ки онҷо капитани наврасони мо қарор дошт ва ин вазъиятро хуб истифода намуд. Дӯстони азиз, телевизиони варзишро тарк накунед ва пас аз чанд лаҳза бармегардем ба варзишгоҳи маркази шаҳри бисёр идомаи рақобатҳо. Эмомалӣ Аҳмадхон ола зарбаи капитани мо гол! Голи ҳафтум дар иҷрои капитани наврасони Тоҷикистон. Аслан ман фикр кардам ки зарбаи Эмомалӣ Аҳмадхон хеле ҳам сахттар ва суръати тез мегирад, аммо бинед замини зада шуд ва дарвозабони Малдив инҷо натавонист ин ҳолатро бартараф бикунад. 7-0 ва дар қисми дуюм аллакай голи ҳафтум зада шуд дар дақиқаи 56-уми рақобат. Қаблан зарбаи пеналтиро Шарифбек Раҳматов ба самар расонида буд. Ҳоло Рустам Соиров зарбаи ин бозингар ва рост вориди дарвоза мешавад. Ҳисоб 8-0 дақиқаи 65-уми рақобат. Азимов ҳоло тӯбро ба ҷаримагоҳ ирсол мекунад. Азимов гол автогол аст. ин дӯстони азиз расони Малдив натавонист ки суръати худро боз дорад. ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем. Умедҷон Холиқов ва ин дар ҳақиқатам автогол аст ки аз ҷониби бозингари дастаи мунтахаби наврасони Малдив ба самар расид ва шояд аз ҷониби довари бозӣ ин гол шояд ба навраси тоҷик Умедҷон Холиқов тааллуқ надошта бошад. ҳоло ҳуҷуми дастаи наврасони мо Эмомалӣ Аҳмадхон фурсати хеле ҳам муносиб ва зарбаи ӯ дарвозабон бармегардонад. боз ҳам фурсат ва гол! Рустам Соиров муаллифи голи даҳуми дастаи наврасони мо шуд. Эмомалӣ Аҳмадхон хеле ҳам хуб бозӣ кард ва ӯ дар ин фурсат зарба зад, дарвозабон онро баргардонид ва албатта бозингари рақами 18 Азизбек Ҳасанов бо сар зарба зад ва дар ин фурсат ин ҳолат бо голи задаи Рустам Соиров ки барои ӯ дар ин рақобат голи сеюм аст ба қайд гирифта шуд. Умедҷон Холиқов Шарифбек Раҳматов партофти ба ҷаримагоҳ, фурсати хеле ҳам муносиб барои задани голи 11-ум ва бояд бале голи 11-уми дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон. дар ҳайати дастаи мунтахаби Малдив бозингар иваз карда шуд.
ҳуҷуми дастаи наврасони мо. Фурсат барои Умедҷон Холиқов, ҳоло имконият барои бозингарони навраси мо, вале бенатиҷа. Сангл партофти ӯ ва голи 12-ум билохира ба қайд гирифта шуд. Ва ҳоло як голи дигар агар бозингарони мо ба самар расонанд, онро дар гурӯҳ ба зинаи аввал хоҳанд баромад ки ин имконияти хеле ҳам хуб хоҳад буд. қариб буд иштибоҳ кунад дарвозабони Малдив. ҳуҷуми дастаи мо идома дорад. ҳоло бисёр фурсати хуби голзанӣ! голи 13-ум ва билохира наврасони мо тавонистанд ки ба зинаи аввали ҷадвал роҳ ёбанд. Як дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми рақобат. Эмомалӣ Аҳмадхон партофти головар анҷом дод ба Рустам Соиров. зарбаи Шарифбек Раҳматов ҷониби дарвоза ва гол! Бинед, анҷоми бозӣ хеле ҳам хушнудкунанда аст ва голи 14-уми дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ро Шарифбек Раҳматов аз зарбаи ҷаримавӣ зад. Ҳамчунин суҳбат бо сармураббиёни ҳар ду дастаи сурат мегирад ва дӯстони азиз, ба анҷом мерасад бозии наврасони Малдив ва Тоҷикистон бо ҳисоби калони 14-0 ба фоидаи мунтахаби наврасони мо ки ин ғалабаи хеле ҳам калон аст. Агар умуман дар ду бозӣ ба дарвозаи ҳарифон дар умум 14 гол зада бошад, мо дар як бозӣ 14 гол задем ва ҳоло дар гурӯҳи Б рақобатҳои интихобии чемпионати Осиё 2018 дар зинаи аввал ҷой гирифтем.